Ино ҳамаш аз Саудӣ омаген, хидматкардагӣ овардагӣ. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон ва бародарони азиз, ин дорувое ки мебинен, яъне раванди аслише, яъне чанд намуд дору, аксарияти бигем, ҳатто борро ҳар чизе ки боша, мисол, чанд навъ дора ку, мисол, чанд та сифат дора. Ҳаста оригинальный, полуоригинальный, ҳаста бо копияш, ҳаста бо хитоиш, ҳамон чиз монанд. Аммо ин ки раванде ки мебинем, ино ҳамаш чиста аслӣ, натуральный, аз ҳама хуб ва беҳтарш ҳастанд. Ва ине ки мебинен, ин хилтит аст барои инсонҳое ки, мисол, ҳар ди дору барои инсонҳое ки сеҳру ҷоду доранд, барои ҳамонҳо ҳастанд ҳамино. Яъне, алҳамдулиллоҳ, аллакай уже ба се нафар ҳамина додем аслиша, то ин ки ҳамонҳо бихӯранд ва бубинанд, ҳамин чӣ қадар результат доранд. Дидем, ки дар ҳамонҳо, алҳамдулиллоҳ, ки фоида карданд ва морам хостем, ки ҳамина таҷриба кунем. Пеш аз оне ки ба дигар касо тавсия метиҳем, хостем, ки дар худмон, яъне чорум нафар ки ҳаминро таҷриба мекунам, худмон барои дӯстони додем. Гуфтем, ки занг биза, ҳар он чизе шид, результатша гап зад. Яъне нагуфт. Гӯем, я бародари худмона додем, оилашда хурда, гӯем, ришта дия чӣ фарқ. Дар ҳамин видео, иншоалло, дар давоми видео мебинем ҳаминро. Ҳозир ман худам ҳамина, иншоалло, ки бо воситаи нун қатъӣ мехӯрам. Эксперимент. Бале, эксперимент мекунем, то ин ки ҳамин чӣ хел мешавад. Ранги санга, не қори? Бале, ранги ғишти пухта ку. Ҳам хел мо ҳаракат мекунем бо ҳамроҳи нун ҳамира, яъне як кусокша мехӯрем ку, чӣ мешава, результат чӣ мешава. Ҳамира, мисол, ним қадарша мемонем, бисмилла мегем. Аҷозат мехӯрӣ? Не, ҳол бихӯри. Коди канал таб бохӯр. Яке намбурама. Алмуҳим, ки иншоалло, ки ҳозир ҳамира мо мехӯрем ва чизеша, процессша, иншоалло, ки съёмка мекунам. Баъзе ҳолата меша, ки баъд 10-15 минут пас инсон партофтанда медроя ё ки шикамрави сахт мешава. Аз ҳамн хотир, иншоалло, шояд дар давоми видео бубинем. Бисмилла. Яки бӯи безеб дора, ҳа, чота. Не, инша бибинем. Ҳар даш бӯи безеб дора. Не, иш бӯи хуб дора. Алҳамдулилло, ки нахӯрдемша ва результатша, иншоалло, барои шумо тавсия мекунем. Ма қариби қадим, иншоалло, ба мино дору тиёр мекунем. Кадоме ки дар кор боша, иншоалло, метавонед, ки занг бизанед. Кама как талхай. Фикр мекунам, ки давоми видеоро ма тоқа съёмка мекунам, яъне интервюро ма метавонам. Хиёл мекунӣ, ки ман нестам дига? Хай, дӯстони азиз, иншоалло, ки давоми видеоро, иншоалло, ки интизор бошед. Фи аманилла, ассалому алайкум.